салом алейкум дӯстони азиз, ҳозир ма барои шумо як сайта нишон медиҳам ки хай аллакай бачаҳои телеграмдагӣ уже кор кестанд. Не кадоме ки дар ютуб агар ки сайта дидагӣ набоша, ҳозир ма барои шумо мегум, шояд шумо роҳат кунед. Сайти Cash Center. Кадоме ки дар канал подписаться карда неста, ҳатман подписаться кунед ва мо мегзарем ба сайти Cash Center. Кадоме ки дар сайти Cash Center кор кардагӣ, уже худаш медонад ки проценташ чӣ хеле ва дар ин сайт чӣ хеле кор мекунем. мегзарем ба сайти Cash Center старташ соати 4 ба вақти Тоҷикистон будак. Аллакай дар ин сайт уже пополнит кестанд ва ай сайт уже пула гирифтестанд. Дар инҷа нишон мета кадоме ки пополнит кеста ва дар ин тараф нишон мета кадоме ки ай сайт аллакай пула гирифтеста. Дар ин сайт регистратсия кардан осоне. Дар боло нигоҳ кунед, регистратсия нависта шудааст. Ба регистратсия медароем ва як чиз дигар ки дар боло нигоҳ кунед, значоки телеграма. Агар ки кадометон телеграм дошта бошед, метавонед ки дар омада дар канал подписаться кунед. барое ки дар сайт агар ягон домениш ягон чизш ки алӣ шава, шумо метавонед ки через ҳамон телеграм канал силкаи навша биёвед. Ба регистратсия медароем ва дар якум боша мо логинмона интихоб мекунем, дар дуюм боша имейлмона меёнем ва дар сеюм боша ягон парол интихоб мекунем. Дар инҷа галочкаро мемонем, созdat аккаунт мекунем. вақте ки регистратсия кардем, дар амхели меню меғалтем. нигоҳ кунем ки бо ин менюш я намуди прозрачни хушрукагия ки дар инҷа ҳамаша озод нишон метад. топ одамое ки ай ҳамада зиёд пул мондагиянд. дар инҷа нишон метад чанд қадар пул одаме ки топ мондагия ва дар инҷа бо чанд қадар ки вивод кардагия ҳамаш ҳастад. агар ки ҳозир шумо 200 ё ки 300 рубл депозит кардагӣ бошед, дар инҷа дар топ меғалтем. яъне ки логини шуморо қатъи депозитон ва чӣ қадаре ки ай сайт пул гирифтагиен ҳамаш дар инҷа ҳастад. сайти Cash Center ҳама медонад ки дар рӯз 2,4% платит мекард. ҳамун сайти Cash Center. баъд бо нигоҳ кунед, дар инҷа партнёрская программа дорад. шумо метавонед ки реферал ҷамъ кунед, бо хуби бад кор кунед. фарқ надорад, медонед силкатонро копировать мекунед, ба кадоми боша равон мекунед, намекунед. ҳар як одаме ки агар якум уровень дами сайт, масалан агар ки 1000 рубл депозит кунад, дар баланси сайти ту 150 рубл меяд ки ту метавонӣ озод пулта дар пер кашлокат бигирӣ. се уровень реферал дорад. дар инҷа метавонед ки беҳади бад бисёр кор кунед. ва ба настройка медароем. мо дар инҷа метавонем ки номер пер кашлокмона сохранит кунем, ё агар пароле ки хитон мондагӣ бошед маъқултон набоша, метавонед ки ҳам паролтонан алиш кунед. барои депозит кардан ба увеличи доход медароем ва дар инҷа мо метавонем ки через пер кашлок, через киви кашлок, через карта, через ҳамаи намуди кашлок депозит кунем. агар ки масалан мо через пер кашлок пополнит карда бошем, дар боло нигоҳ кунем, барои мо номер пер кашлок додагиа. мо ҳамин номер пер кашлокро копировать мекунем, ба пер кашлок медароем. дар ҳамин номер пер кашлок чӣ қадар пуле ки боша мо мепартоем, номери транзаксияно копировать мекунем, дар поён мемонем проверит ID мекунем. тамом. пул дар баланси сайтмон добавит мешавад. вақте ки добавичид, автоматически майнингмон ба кор медарояд. вақте ки шумо депозит ки кардем, дар инҷа майнингтон сар мешавад. дар поёнаш доходтонро нишон метавад. дар 1 соат чӣ қадар кор мекунед, дар 24 соат чӣ қадар кор мекунед, ҳамин хел рафтан мегирад. чӣ қадаре ки дар баланстон ҷамъ шудеса бошад, дар инҷа синя доход мекунед ва пул дар баланси асоситон дар боло пайдо мешавад. барои пула гирифтан дар боло нигоҳ кунед, виплатит нависагия ба виплатит медароем ва мо метавонем ки пулмона дар пер кашлок ай 1 рубл бигирем. пул автоматически мегзарад. силкаи сайт дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад.